ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошем оғоз мекунем. бе пул ҳиҷомат дар шаҳри Москва ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. тобови ҷангвари вазни сабук UFC Рафаэл Физиев гуфт ки Чарлз Оливейра баъди муҳориба зидди ӯ карьераи худро ба анҷом расонида метавонад. бале, ман оиди ин чиз фикр кардум ва ин чиз барои ман сюрпризи на он қадар хуб мешавад. лекин вақт ба ягон кас раҳм намекунад. ҳозир ӯ чанд сола аст? 36-37 сола? худи ман карьерамро дар синни 35 солагӣ ба анҷом расонидан мехоҳам. агар ки ӯ баъди муҳориба зидди ман карьераи худро ба анҷом расонад, пас ин чиз маро ғамгин мекунад. ӯро ба нафақа равон кардан кори хуб нест, лекин ҳаёти ММА ҳамин гуна аст. фикр мекунам ки дар чанд соли оянда бисёри ҷангварони машҳур карьераҳои худро ба анҷом мерасонанд, чунки синну соли онҳо рафта истодааст. дастин Порие аллакай рафт, баъдан Чарлз Оливейра меравад, баъд Ҷейсон Гейҷи, Ислам Махачев мераванд, гуфтааст Физиев. ва дӯстон, Оливейра дар ин суханҳои Физиев ҷавоб дода чунин суханҳо гуфт: не, боз ҳам не, ин чизро фаромӯш кунед. одамон кӯшиш доранд ки маро ба нафақа равон кунанд, пеш аз оне ки худам ба нафақа баромадан мехоҳам. ман ҳатто фикри ба анҷом расонидани карьерамро кардагӣ нестам. ман ягон гуна хоҳиши рафтан надорам. дар пеш маро бисёр чизҳо интизор аст. ман нав 35 солаам ва ман бояд бисёр корҳоро анҷом диҳам. бас аз гап задан оиди ба анҷом расонидани карьера, гуфтааст Оливейра. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем, Оливейра ҳоло ҳам аз муҳорибаҳо рафтанӣ нест ва муҳорибаи ӯ зидди Рафаэл Физиев аллакай рӯзи 12 октябр дар турнири UFC Fight Night дар Бразилия баргузор мегардад. шаби гузашта Ислам Махачев дар пресс-конференсия дар суханҳои мухлисон ва журналистон оиди Ҳамзат Чимаев оиди Ҷек Дела Маддалена ҷавоб дод. ва биёд оғоз мекунем аз саволи муҳориба зидди Ҳамзат Чимаев. ҳозир дар ин савол ҷавоб дода, ман намехоҳам ки дарҳо барои ҳар гуна нофаҳмоиҳоро байни мардуми мо ва онҳо кушода кунам. лекин мебинем, маро дар пеш муҳорибаи вазнин интизор аст, баъдан мебинем, гуфтааст Махачев. ҳамчунин Ислам оиди баромади Ҳамзат Чимаев фикрҳои худро баён кард. рости гап, чунин баромади ӯ бо бартарӣ маро ҳайрон кард. ӯ қувваи худро хуб истифода бурд ва дар ягон ҷо нашитобид. ҳатто дар зарбазанӣ қувваи худро ба пуррагӣ истифода намебурд. ӯ ҳадафи танҳо чемпион шудан дошт. ман фикр мекунам ки агар ки ӯ муҳорибаро фавран ба анҷом расонидан мехост, ӯ метавонист ки зарари бисёртар расонад ва фавран ғолиб шавад. лекин ӯ маро ҳайрон кард ки чунин ба осонӣ рақибро меафтонид ва вақти зиёд ӯро дар замин идора мекард, гуфтааст Ислам. боз Махачев гуфт ки зидди чемпион Ҷек Дела Маддалена бо чӣ гуна нақша мебарояд. агар ки ман ба Маддалена иҷозат диҳам ки дар стойка кор кунад, пас ӯ ҷанги хуб нишон дода метавонад. лекин махфӣ нест ки ман ӯро ба замин афтонидан мехоҳам. ман ният дорам ки ӯро дар замин идора кунам, маҷбур кунам ки хаста шавад, стили ҷангии худро ба кор дарорам, гуфтааст Махачев. ва дӯстон, яке аз мухлисон ба Ислам саволи хеле аҷиб дод. биёед гӯш мекунем. Ислам, Ҳамзат Чимаев пеш аз муҳориба бо Дрикус Дюплеси гуфт ки ту барои ӯ рақиби осонӣ. чӣ гуна ӯ туро рақиби осон меномад, дар ҳоле ки ҷангвари вазни сабук Гилберт Бёрнс қариб буд ки ӯро ба нокаут равон кунад. ва боз аз ту хоҳиш кардан мехостам ки ба вазни сабук баргардӣ ва топурияро шикаст диҳӣ, то ин ки ӯ хаб кунад ва оиди ҷангварони догистонӣ ягон чиз нагӯяд, гуфтааст ин мухлис. Ислам бошад дар ҷавоб гуфт ки тамом, чӣ гунае ки ту хоҳӣ ҳамон гуна мекунем. ва дӯстон, чӣ гунае ки мебинем, Ислам Махачев низ зид нест ки бо Ҳамзат Чимаев муҳориба гузаронад, лекин ҳозир оиди ин чиз гап задан намехоҳад, то ин ки байни мардуми онҳо догистониҳо ва чечениҳо нофаҳмоиҳо ва баҳсҳо нашаванд. агар ки ӯ Ҷек Дела Маддаленаро шикаст дода чемпион шавад, зид нест ки бо ӯ муҳориба гузаронад. ба фикри худи шумо дар чунин муҳориба кӣ ғолиб шуда метавонад, Ҳамзат ё ин ки Ислам? фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.